Ҳаматон ба салом алейкум, дӯстони азиз. Мана бо дастгирии шумо корро мо оғоз кардагӣ. Як имрӯз хабар гирифта, камтар бошад ҳам харид карда омадем ба ин даргоҳ. Хай, ҳатман видеоро то охир тамошо кунед, бо мо буданро фаромӯш насозед. Ай ку чока шумо ба А комментарие сар дарка. Не, чӣ гуфтани ҳастед барои ҳамон комментари негатив чиё? Барои ҳамин ҳархела комментарие мекунтон, дӯстон, ҳеҷ кас дар ин хона зиндагӣ карда наметавонад, як ҳамин одам зиндагӣ карда метавонад, дӯстон. Барои ҳамин сабаб, дӯстон, ҳархела комментарий накунед. Аз ҳамин як хона ҳама чизро барорем, ба куҷо мемонем? Айни ҳол ҳамин рӯз борон борид, дар куҷо меистад, дӯстон? Барои ҳамин сабаб ба ҷои комментария ҳархела як ҳама каса дастгирӣ кунем, ки як хонаи нормали зӯр бардошта, хушрӯ карда, ҳамин хона кӯчонда равем, хурсанд шавад. Дуо кунанд, албатта. Бале. Хурсанд шаванд, лекин манам беҳад аз комментариҳо ҳаст, ку тамом ҷиншуд манам. Гуфтем ку сари шумо дар кард, дили ман тамом беҷо шуда ҳамон комментариҳо, ки баъзеш медонад, баъзеш намедонад. Бале. Лекин инсоф диҳад ҳама. Дӯстони азиз, барои дастгириётон як ҷаҳон ташаккури зиёд. Саломат бошед. Барои мусофирангоҳ якта дуо кунед, ки ҳамаошон ҳамин пул партофта мана дастгирӣ кардисудиян. Омин, Аллоҳу акбар. Худо хоҳад, иншоалло, ҳамин хонаи ҳаракат мекунем, бо дастгирии ҳамаи инон хонаи барвақттар сохта дода, шумоё аз инҷа гирифта мерем, худо хоҳад, иншоалло. Нагӯед, як чизеро аз хотир набарорам, гуфта гузарам пеша, ки дӯстони азиз, бисёри одамо комментарий мекунад, ки як ҳамин хонаро тоза озода карда шинат намешавад. Дӯстони азиз, мешавад, барои чӣ намешавад? Аммо ки имин ҳамин хона намешавад, барои оне ки як хона дорад, ҳамоқа чизеро дига хона нест. Мана худотон дисудтон, даже мана бо ҳамин комментарий кардагиотон, мана чизҳои баъзеша буроварда партофтем, мана видеона дисудитон, бароварда партофтем, дӯстон. Лекин як хона дорад, ҳамон хонаям аз они худошон нест, хезонда истодан айни ҳол. Барои ҳамин сабаб вай хонаро ягон ҳеҷ гуна иваз карда намешавад. Барои ҳамин хона сохта дода истодаем, дӯстон, то бо дастгирии ҳамаи шумо ин корро карда истодем. Якта ман ё шарикома, ҳеҷ кас хона сохта дода наметавонад айни ҳол дар ин замона. Ҳамаш бо дастгирии ҳамин муҳоҷиро. Ҳамин якатон ду шавад, дуатон ҳазор шавад, дӯстони азиз. Ҳамин дар дил чӣ орзу ки мепарваритон, дӯстони азиз, ҳамаш ҷомеи амалӣ пӯшад. Касе ки бефарзанд аст, Худованд фарзанд диҳад, касе ки фарзандталаб ҳаст, фарзанд диҳад. Дӯстони азиз, як чизро аз хотир набароред: дар моҳи шарифи Рамазон ки ният кардааст, ки ният накардааст, як сомон хайр мекунад ё ки ду сомон хайр мекунад, илоҳим дуашон ҳазор гардад, дӯстон. Дӯстони азиз, гапро бисёр намекунем, ҳама каса як дастгирӣ мекунем. Уже мо корро сар кардагӣ, ҳамун як хонаи бадалист, худо хоҳад, иншоалло, ошхонашам мешавад. Аз шумо хоҳиш мекунем, ки як дастгирӣ карда, камтар бошад ҳам, саҳми худро гузаронед. Дар моҳи шарифи Рамазон ин хайр кардан кори ҷидо ҳам кори савоб аст, дӯстон.